495 000 сомонӣ кадоме успед кард бурд мекунад. Дӯстони азиз, духонагаи фурӯшӣ дар сеюм ошёнаи бинои навастройка, бинои назди роҳи калон. Хона бо таъмири нав таъмин аст ва баъд аз таъмир ягон кас дар ин хона зиндаӣ кардагӣ нест. Навор мона ҳатман то охира тамошо кунед. Ҳозир ҳамашро фаҳмонда нишон медиҳем. Сар мекунем аз суроға. хона дар гардиши Ленинград ҷойгир мебошад. Ноҳияи Рудакӣ, аз ин тараф гардиши фабрика, роҳ ба сӯи мости 46 микрорайон, инҷо гардиши Ленинград ва аз ин тараф роҳ ба сӯи маркази ноҳияи Рудакӣ. Хонаи фурӯшимон дар мана ҳамин бино ҷойгир мебошад. Марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ. Планировкаи хона мефаҳмонем. ошхона, якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра, ҳаммом, ҳоҷатхона. Аз ҳоҷатхона шурӯъ мекунем. духонага кардагианд бо масоҳати умумии 44,14 метри квадратӣ дар сеюм ошёнаи бинои навастройка. Худи бино аз 18 ошёна иборат мебошад. Бино дар назди роҳи калон ҷойгир аст. Резои хона тарафи двора нигоҳ мекунад. Минтақаи хуб аст аз ҷиҳати инфрасохтор, чунки дар назди хона ҳам мактаб, ҳам садик, коллеҷи тиббӣ, масҷид дар пеш ҳаст ва инчунин дута бозорча. Бо транспортам умуман мушкилӣ нест. нархи хона бошад 495 000 сомонӣ. Ин охири нарх аст дӯстони азиз, дигар арзон намешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ватсап доранд. аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар зан зада пурсон шавед ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. хотир расон мекунем, канали Дом Тиҷей дар нархгузории хона умуман хуш нест. аз мо танҳо реклама. агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва мехоҳед хонаатонро дар кӯтоҳтарин муддат фурӯшед, пас канали мо дар хизмати шумо. рақамҳо барои рекламаи хона 97 14 55 15. танҳо дар ватсап ё инки телеграм муроҷиат кунед. Дом Тиҷей, рекламаи босифат бо нархҳои дастрас. То боздид. дӯстони азиз, хотир расон мекунем ки Дом Тиҷей канали худро дар телеграм дорад. ҳатман даромада обуна шавед. ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар телеграм мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар даромада обуна шавед. дӯстони азиз.